25 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар кӯчаи Садрдин айнии шаҳри Бохтар бинои баландошунаи истиқоматии хайриявии эҳсонро бо маркази савдо ва хизматрасонӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бино аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Фатҳулло Соҳибов бунёд гардида аз 12 ошёна ва 80 хона иборат мебошад. муҳаббатномаи худро бо нидои шукргузорӣ иҳдо месозам, то дар ватан сулҳу ваҳдат пойдор бошад. махсусан шукргузору садоқатманд ҳастем аз хизматҳои шоёну шоистаи пешвои ғамгусори миллат. барои ман як ҳунарманди ҷавон мояи ифтихору сарафрозист ки барои ман ҳамчун як ҳунарманди ҷавон калиди хонаи истиқоматӣ тақдим гардид ки аз ин ҳадияи арзишмандтар дигар нест. ҷиҳати ин ҳама ғамхориҳои пешвои муаззами миллат садоқати худро барои ин ҳадияи бебаҳо ба пешвои муаззами миллат мерасонам ва ваъда медиҳем ки ҳамчун муаррифгар ва парчамбардори фарҳанги миллат мемонем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо бинои нав дар ҳамин ҷо бо маъюбону ниёзмандон, кормандони мақомоти қудратӣ, ҳифзи ҳуқуқу тартибот, хизматчиён ва дигар сохторҳои гуногуни давлатӣ калиди хонаҳои истиқоматӣ тақдим намуданд. тақдими хонаи истиқоматӣ аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон намунаи олии ғамхорӣ, инсондӯстӣ ва таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат нисбат ба зиндагии шоистаи шаҳрвандон мебошад. ин иқдоми хайрхоҳона ба қалби мо умед, боварӣ ва ҳисси ватандӯстиро боз ҳам бештар мегардонад. дар хонаҳои истиқоматӣ барҳаво ки мутобиқ ба талаботи муосир сохта шудаанд, тамоми ҷиҳоз ва ашёи зарурӣ барои зист фароҳам оварда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми ин соҳибкорро намунаи олии ватандӯстӣ ва шоистаи таҳсин дар кишвар маънидод карданд. зимнан онҳое ки соҳиби манзилҳои истиқоматӣ шуданд, муҳаббату самимияти худро ба ин ғамхориву ташаббусҳои инсондӯстонаи президенти кишвар баён намуданд. мо миннатдории худамонро ба падари бузургвор, падари ғамхору меҳрубони мо маъюбон ки баҳри пешравии кору ва фаъолияти маъюбону саъю кӯшиш карда моро имрӯз соҳиби манзили истиқоматӣ намуда истодааст. изҳори сипос менамоям. мо оилаи маъюб ба маъюбиамон нигоҳ накарда барои пешрафти ватани азизамон Тоҷикистон саъю кӯшиш карда истодаем. аз хурсандии зиёд ки баҳри заҳматҳои падаронаи ин мардони шуҷоъ ҳар қадар ҳам сухан гӯем кам аст. ин бино дар давоми зиёда аз 2 сол бо ҷалби 40 мутахассиси маҳаллӣ бо сатҳу сифати баланд сохта шудааст. ошёнаҳои якум ва дуюм барои маркази савдо ва хизматрасонӣ пешбинӣ шуда, дар онҳо 20 кас соҳиби кор мешаванд.